дуруд бар шумо бинандагони гиромии мухлисони азизи барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин. меҳмони имрӯзаи барномаи мо сарояндаи ҷавон, муаллими мақоми ансамбли давлатии шашмақом ба номи устод Фазлиддин Шаҳобови, Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Беҳрӯзи Наимҷон. Хуш омадед ба барномаи мо. мо миннатдор ҳастем аз шумо ки шумо вақт ҷудо намудед, омадед ба барномаи мо. хуш ки бошад имрӯз чӣ омода мекунем ҳамроҳи шумо. Саломат бошед. Мо имрӯз кабоб бо сабзавот. Кабоб бо сабзавот, ва мо лозим мешавад кабоб ки бошад ҳатман гӯшт. Гӯшт, помидор барои хӯриш. Помидор бодиринг барои хӯриш. Имрӯз мо пешниҳод мекунем. Ба мо қаламфури булғорӣ, сурх ва зард, лимӯ ва баъдан пиёз. Мо дар ин ҷо пиёз дорем. Пиёзро ҳамроҳи шумо пӯст карда монда будем. хуш, акнун аз чӣ оғоз мекунем? Аз гӯшт оғоз мекунем. Аз гӯшт оғоз мекунем. Ба мо корд лозим ва корд. Ба шумо корд. ҳозир ман тахтача ба шумо медиҳам. Саломат бошед, саломат бошед. Ба шумо корд. Инаш аз ҳаракати шумо маълум аст ки шумо бисёр пазандаи хуб ҳастед. Пазандаи хуб ҳастем. бале, саломат бошед. акнун ба шумо кӯмак расонам. бале, бисёр шод мешавам. боз ба ҳамон ғаи худатон як чизи дигарро бо меомӯзед. Ин ба шумо бо чӣ тарз бояд? ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам. ҳамин тавр мебурем аз байн. ҳамин хӯрок пухтанро шумо дӯст медоред? бале, ҳамин ҳар як ҳунарманд бояд ошпаз бошад. Ошпаз бошад, бале. дар сафарҳои ҳунарӣ меред бо ҳамроҳи гурӯҳ, бо ансамбл. мана ин тавр мо гӯштро онқадар ғафс не бориктар, ҳамин тарз мо реза мекунем. умуман гуфтед ки нағз мебинед хӯрокпазиро. бале. бале, ин барои ҳунарманд бояд, ҳар як ҳунарманд бояд хӯрокпухтанро тавонад, чунки ба сафарҳои ҳунарӣ рафтану дар он ҷо дигар. боз ҳунарманд ҳама вақт бо меҳмон аст. бале, бо меҳмондор аст. руст. чӣ хеле ки мебинем мана манзараҳои Тоҷикистон зебо, мана дараи Варзоб меравед. бале. худатон метавонед бо ҳамон меҳмонҳо хӯрок пазед. хӯроки дилангиятонро мепазед. бале, ва шумо гуфтед ки дар аввал ҳамроҳи акаи Беҳрӯзҷон мо якҷоя сухан карда будем ва пурсида будам ки тӯли чанд сол? гуфтанд ки тӯли 12 сол шуд ки кор ва фаъолият мекунанд. бале. ҳамин аз хурдиятон буд дар дили шумо меҳр ба ин касб ба мақомхонӣ? бале, ман худ ки дар оилаи санъаткор ба воя расидам, аз муҳит бисёр вобастагӣ дорад мегӯям. вақте ки падар оҳангҳои худро аз устодо гӯш мекардам, мо дар ҳамон муҳит ба воя расидем. баъд ман ҳамин як илҳом пайдо шуд ба ман ки ман аз аввал буд, аз хурдӣ, аз ҳамин. бале, аз ҳамин ҳамроҳи падар суруд мехондеду? бале, мо падар бо асбоб менавохтанд, суруд мехонданд. боз сабтҳои устодон дар хонадони мо садо медод бисёртар. меҳмонҳо ҳам ба фикр суруд. бале, шашмақом ҳунармандо меҳмони падар меомаданд, устодон сурудхонӣ мекарданд, шеърхонӣ мекарданд. аз ҳамон меҳр ба дили шумо аз ҳамон вақт бале ки ба мо ман ба шумо бо камтар дига гӯшт метиҳам. камтар дига барои ман гӯшт камтар. ман бекор монам, зиқ мешавам. бале, ман намехоҳам ки шумо зиқ шавед. бале. ва гуфтед ки аз ҳамон хурдӣ буд, меҳмонҳо меомаданд, сарояндаҳо меомаданд. ёдовар мешавем ки падари Беҳрӯзҷон сарояндаи ҳофизи халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон Наимҷон Маҳкамов ҳастанд, ки дар мақомхонӣ як ҷои худашонро, як ҳамон мақоми худашонро доранд ба қавле. хуб, ба мо шумо оташро гиром ман дуруст карда истодам. бале. ба мо лозим аз ҳамин дуюм қисми гӯшт шумо омӯхтед. бале. гуфтед ки ба мо чӣ лозим? ба мо дег ин ки бале, дегро мемонем. ҳамин
равған каме ба фикрам. бале бале аҳа дар ҳарорати баланд монем ё ки дар на он ҳолати қадар на он бафикр. қадар ана меша дуруст шуд каме равған ба фикрам ози камтар ин гарм мешавад. гарм мешавад мо инро инҷо мемонем ки ба мо халал нарасад. халал нарасонад хуш ва гӯштро хуб акнун гӯштро мо биёед реза кардем амрӯи бале берӯзҷон. ана гӯшти мо омода аллакай омода бале ба мо гӯшт омода ба мо пиёз пиёзро мо шуста мондем дар инҷо дар даруни об ки ҳамун тезиашам равад. бисёр ҳамин халқи мо модарои мо ҳамин корро мекунанд. бале пиёзро бояд бо чӣ бале пиёзро на ғафсу на борик на ғавсу на борик. ана ин тарз ман ба шумо нишон медиҳам ҳозир ман ҳол мебинам меомӯзам баъд аз аввал дар ансамбли шашмақом кор мекардем ки мо аввал вақте ки сухани мо унҷа вай шуд камтар вақте ки ман ҳамин дар оилаи санъаткор калон шудам ман бисёр мехостед ки ҳавас доштам ва ин ҳам насиби ман гашт ба аз падар хоҳиш кардем ки маро ба мактаби мусиқӣ монанд. падар зид набуданд? на падар зид набуданд. вақте ки тамрин мекардам ман ҳамавақт ҳамроҳашон будам. дига бародаронам хай бо ҳамун бозию бо ҳама ба кори худаш дар овора. назди падар будам. ба мо дута пиёз кифоя аст. дута кифоя аст? ҳамун як ана инаша реза мекунем баъд? баъд насиби ман шуд ба мактаби мусиқӣ дохил шуда дар он ҷо асбоби рубобро омӯхтам. рубобро? асбоби рубоб. дар синфи чандуми шумо буд? ман синфи хато накунам 3 ё 4 будам. чанд сол дар ҳамин асбоби рубоб таҳсил дар мактаби мусиқӣ таҳсил намудед? 3 сол. 3 сол. 4 сол. баъдам мо ба душанбе омадем. ман дар шаҳри истарафшан мактаби мусиқиро. дар ин ҷо боз ба мактаб дохил шуд? дар ин ҷо дар кифоя аст ё ин ки бале ҳоли ҳаминҷо монем лозим шавад. ба мо саломат кафкирам ба фикрам оз дар кор мешавад. кафкири мо пиёзро пиёз ба зарф мегирем. саломат бошед. табақча. хуб гуфтед ки омадед аз ба душанбе дар ин ҷо таҳсилро дар ин ҷо боз дар мактаби миёна дохил шудему. баъдан ба ин лозим бошад мактаби камтар дигар лозим ба фикри ман. дар ин ҷо ба мактаби таҳсилият дар ин ҷо давом додед? бале ман дар саҳар то нисфи рӯзӣ дар мактаби миёна таҳсил мекардам. баъд ва баъдан баъд аз обед баъди нисфи рӯзӣ ба баъди нисфи рӯзӣ ансамбли кӯдаконаи дар назди ансамбли давлати шашмақом боз мо нозикҳои санандро аз устод шӯҳрат эргашев омӯхтем. аз устод шӯҳрат эргашев? бале ин ҳам дар хурдсолӣ ҳозир ин ҳам дар ҳамун чандум синф будед? синфи 6-7 будам ба фикрам. мактаби ансамбли кӯдаконаи шашмақом дар назди ансамбли давлати шашмақом. бале намакро андозем? бале намакро меандозем. кифоя бошад ё ин ки ҳоло каме дигар? каме дигар. ин гӯшти мо намакро бояд хӯрад ва ин хӯришам бояд камтар намакаш зиёдтар бошад ки барои истеъмол форам аст. форам мешавад. ина болояш мепӯшем? не ҳозир ин камтар мо бояд ҳамин хеле сурх кунем. баъдтар чӣ гап шуд вақте ки ба душанбе омадеду таҳсил намудед? ва боз мо баъди хатми ансамбли кӯдакона ба мактаби шашмақоми назди академияи мақом таҳсили худро идома додем. унҷо 4 сол муддати 4 сол камтар дига баланд мекунем. устодо ки буданд дар унҷо? дар академия устод абдували абдурашидов буданд. дар унҷо устодо бисёр буданд. устодо мо унҷа фанҳое ки ба ҳамин шашмақом
дахл дошт, яъне асосҳои мақом, асосҳои арӯз мо дар он ҷо таъсир карда омӯхтем бо роҳбарии устод Абдурашидов ва сарбаландона бо фикр мекунам баҳои хуб унҷоро хатм намудем. Чунки аз замон хурдӣ вақте ки бо ин касб бо ин жанри мусиқӣ шинос будед ба фикрам ки он қадар душвор набуд. Не, мо унҷо камтар душвор буд, барои ки барои мо нав буд, яъне манамин фаҳмидани пардаҳо, фаҳмидани асбоби тамбур, омӯхтани доира. Бале, камтар, лекин бисёр устодои бузург буданд ки ҳатто шоҳнома мехондем мо дар он ҷо. Устод Мақсудов ба мо дарс мегуфтанд. Бале, каме дигар ҳарораташа бояд баландтар кунем. вақте ки ҳарорат баланд бошад, гӯштро вориди дег мекунем, гӯшт болояш месӯзад. ин тавр бошад, не бояд ҳамохел шавад, камакак сурх шавад. Бале, ана мо бана ин тарз бо чӣ тарз бояд реза? фаҳмо. хуб. ва мо баъди хатми мактаби шашмақоми назди академия омадем ба консерваторияи миллии Тоҷикистон. консерваторияи миллӣ. мо дар мактаби шашмақом овозхониро хатм кардем ва тамбурро. Дар консерватория мутрибӣ. ҳамзамон кор ва фаъолият менамудед дар ягон ансамблё, дар ягон? Не, ман аз курси дуюм будам. баъд ман ба кор рафтаму бо ҳамин даъвати устодон, мана имрӯз устод Фурқат Саидзода, роҳбари бадеии ансамбли давлати Шашмақом, ки бо дастгирию кӯмаки устод мо ба ансамбл омадем ва бародари дигарамон бисёр устод, инсони хуб ҳастанд. мутриби Ширадаст Шарифҷон Ҳомидов, бо тавсияи он кас, бо дастгирии он кас мо ба хушбахтона гӯем хато намекунем. бисёр як боргоҳи бузург аст ансамбли давлати Шашмақом. бисёр устодон ҷо кору фаъолият карда. Ана тӯли 12 сол мешавад ки ман дар он ҷо кору фаъолият дорам. 12 сол. дар ин боз гуфтед ки дар он ҷо шумо муаллим ҳам ҳастед. ва киро дар он ҷо шумо дарс медиҳед? ҳамин сарояндаҳое ки нав қадам мемонанд ё ин ки мо дар ансамбл соатҳои аввал бо мақом кору фаъолият дорем. бо мақом ба мо кифоя аст ҳамин қадар. кифоя? бале, инашро бо мақом кору фаъолият мекунем ва баъдан баъди соатҳое ки қаблӣ, баъди якум дуюм соат, дуюм сеюм соат бо сурудҳое ки чӣ хеле ки мо шумо медонед барои ҷашнҳое ки дар Тоҷикистони мо мешаванд, ансамбли мо бисёр фаъол ҳастанд. бале, мо ҳама вақт дар ҳамин чорабиниҳо бо роҳбарии устод Фурқат Саидзода бо иштироки мо дар он ҷо ҳаст ҳама вақт. бале, инам мушоҳида мешавад. мо дигар соатҳо бо сурудҳое ки шояд инашам реза кунем ки не, ба мо зардаш лозим. ними ҳамон бо сурудҳое ки чӣ хеле ки мо истиқлолияти давлатӣ ид дорем, ваҳдати миллӣ, иди забон. дар ҳамин иду ҷашнҳо мо ҳатман як суруд пешниҳод якҷо ҳамроҳи ансамбл бо дастаҷамона. бале. ва биёед дар ҳамин ҷода шумо киро устоди хеш мешуморед? дар ҷодаи мақомхонӣ аввалин устоди ман Шӯҳрат Эргашев дар ҷодаи мақом. ҷодаи мақом Шӯҳрат Эргашев. бале, барои чӣ ки ба мо ҳам вақте ки ман аллакай рубобро менавохтам кам кам, баъди мактаби мусиқӣ хурдсол будем. баъд дар ансамбли Наврасон устод ба ман ҳам овозхониро омӯзондану ҳам навохтани асбобро. бале, ман ташаккур мегӯям ба устод. ва бисёр устодое ки аз мо калон ҳастану каме бошад, аммо аз онҳо омӯхтем, барои ман
ҳамаи онҳо устод ҳастанд. Устод ҳастанд, рост, дуруст. Чунки мегӯянд ки ҳамун як ҳарфам ба ту омӯзад ва аллакай ба ту устод. Чӣ хеле ки ман гуфтам аввалин устод барои ман як ваи илҳоми тоза бахшидан падари ман буд. Ман аз ҳамун кас илҳом гирифта ба ҳамин касб қадам мондам. баъдан устод шуда дигар шуд дар инҷо будам. мана боз устод аз Фурқат Саидзода, Ҷамшед Эргашев, устод Абдували Абдурашидов, аз ҳамаи ҳамин устодо ман камиам бошад бисёр нозикиҳои санъатро ба худ гирифтам. яъне санъати шашмақум бисёр бузург аст. бале ин охир ба фикри ман охир надорад ва бояд барои сароидани ин жанр бояд барои устодӣ расидан таҷрибаи фикр мекунам як 20-25 сол шумо бояд дар ин жанр ин сурудҳоро бояд сароида бошеду огаҳ бошед аз шеъру аз ғазалу баъд ба ҳамун сатҳи ҳамун шашмақонхонӣ мерасед. ба фикрам на балки ҳамин донистани ҳамин чизо, балки ба фикрам боз як талант ба як гуфте бояд дошта бошӣ ки сароидани ин жанр хеле ҳам душвор аст. аввалин маротиба вақте ки шумо ба саҳнаи касби қадам ниёд намудед ё ин ки аввалин ҳамун суруде ки шумо дар саҳна хондед, дар назди тамошобин хондед, кадом суруд буд? ман хурдсол будам. ҳамин союи соус аввалин баромади ман дар ёд дорам. дар хато накунам ғунчаҳои умед буд. озмун дар ҳамун қасри арбоби вилояти суғ. қасри арбоб. бале камтар дигам маҳсулоти мо камтар бисёр аст. вақеан ин эҳсос мекунед ҳамин гӯшти худаш як бӯи хуб, бӯи хелеам иштиҳовар дорад. бале ман дар ҳамон ҷо аввалин маротиба дар саҳнаи Калон баромад кардам, ҷои намоён, ва ба ман як тӯҳфаи хотирмонӣ аз тарафи доварон доданд. доваро устод Даврон Алиматов ҷояшон ҷаннат бошад, ба ман як тӯҳфаи ҳамон вақт хурдсол будем, синфи 2 ё 3 як мошини. кадом суруд буд сароидаи шумо? ман санъатам гуфтани як суруд буд. метавонед як камакакашро барои мову барои тамошобинони азизи мо сароед? бале. хушдилам аз ин ҳунар, ман дӯстдори санъатам, зин сабаб бо ҷону дил машғули кори санъатам. ҳамин сурудро ман сароида будам. хуб, бинандагони азиз, мо гирифтем дар аввал гӯштро андохтем, ворид намудем ва баъд аз он қаламфури булғориро бо ҳамин тарзе ки Бейрузҷон гуфтанд, бо ҳамун тарз реза намудем, ҳамроҳ яке Бейруз ворид намудем ва соиби соус, яъне ҳамин соиби соусро гирифтам. 2 қошуқ буд. 2 қошуқ буд. ман фикр мекунам бо камтар дига ози бо илова мекунем. илова мекунем. бале. як бора биёед илова мекунем. баъдан ба мо лимӯро 2 қисм ман мекунам, ба шумо кӯмак мекунам. соусро медиҳам. шумо лимӯро 2 қисм кунед. як қисмашро меҷафем, чӣ хел метунем? бале, ба мо ҳамон боз намак каме дигар бедем ки ин аз маҳсулот бисёр вобастагӣ дорад. агар маҳсулот кам бошад, мо як қошуқ илова мекунем, ҳатто ним қошуқ. чӣ хеле ки шумо мебинед маҳсулоти мо каме зиёдтар аст, барои мо ҳамун ранги лозима дар кор. камтар ин аз худаш об мекушад. баъдан мо метавонем сарпӯшро пӯшонем. дуруст. чӣ хел мешуда бошад бомаза? инро дар охир мефаҳмем. ҳатман. дар хонаам хӯрок омода мекунед? бале. на умуман назм мебинед хӯрок? бале, ман бисёр дӯст медорам. кифоя. зиёд бисёр кадом хӯрокро нағз мебинед омода намудану истеъмол кардан? ман рости гап
хаз аз тухму ҳасибча сар кардем пухтанро барои чӣ ки осон аст. Oson aст. Агар натарсед осон аст. Одамое ки бо вай тарс доранд, Ҳам душворӣ аст. пухтани тухму ҳасибчаам бисёр душворӣ мекашанд. Саломат бошед. Баъдан мо хӯроки шӯрбо, ош фикр мекунам аз беғарзи манту дига хӯрокҳоро пухта метавонам. Пухта метавонам. Хамирин, яъне дар назар дорам. Ба мо ягон лозим мешавад ягон мурчу. Бале, анакун ба мо ҳозир ана ин камтар маҳсулоти мо обкушод, Обкушод, бале. Баъдан мегузорем ба хӯриш. хӯриш. Барои мо чӣ лозим? Барои мо Дар аввал помидор, помидор, бодиринг ва як зарфи ана вақте зарфим чӣ хӯрок мегирем. Аҳа. Хуб, ман ба шумо ҳозир зарфро ҳам медиҳам. Ана. Ҳамин бошад ин ки хӯриши мо чӣ ном дорад? Ин ҳам бо ҳамин сабзавот, яъне помидор, бодиринг, кабутиҳо ва панир. Панир. Яъне мегӯянд хӯриши греческий. Греческий. Яъне юнонӣ хато накунед. Юнонӣ. Бале. Биёед ба шумо кӯмак мекунам ҳозир. Тарзи чоркунҷа мекунем. Чоркунҷа? Бале. Ин таврам бошад мешавад. Мешавад, а? Хуб. Кор тез аст? Нағз аст. Нағз аст. Дар вақтҳои холигӣ бисёртар ба чӣ кор машғул мешавед? Ман дар вақтҳои холигӣ ба шиноварӣ ки ман бисёр дӯст медорам. Шиновариро? Шиновариро. Ҳам асаби одам ором мешавад. Ҳам ба барои саломатӣ бисёр фоида дорад. Ана камтар калонтар кунидам майлаш. Майлаш. Ман ин тавр. Фаҳмидам. Ман каме бориктарам кардам. Бодирингро ҳам мекунам. Анакнун мо панирро бояд гирем. ба ман шумо анавай оливки мегӯянд. Оливкиро бояд бо чӣ тарз ман? Тухми зайтун. Тухми зайтун. Вай реза намекунем. Ҳамин тавр. Ҳамин тавр зинда? Бале, зинда.
ки ман мехоҳам аз шумо пурсон шавам ки ҳамон дар мақомхонӣ бо кадом равия яъне бо кадом сабк шумо месаред? ҳаст нафаре ки мақом мехонад буда ки сабку услуби худашро дорад ва фикр мекунам аз ҳамон падар аст. падар сурудҳои мақом мехонанд, шаш мақом. бисёртар сурудҳои халқӣ оҳангҳои худашонро бештар месароянд ва мо аз ҳамон устодое ки омӯхтем, устодо то ба имрӯз ки ба мо оварда ин жанрро расонданд, мо аз ҳамон устодо омӯхта ва боз мана имрӯз идомадиҳандаи ин жанри ниёгон аст. ин барои хӯриш хӯроки мо барои дар боло оро додан. барои оро додан. бале. саломат бошед. ин барои хӯриш ман метавонам ки не барои инаш. ин гаштнич. ана инро ман дар инҷо мегузорам дар табақча. ин барои хӯрокамон. барои хӯрокамон бояд ворид кунем. гаштнич, укроп ворид кардем аллакай. ин ҳам ҳамроҳи берӯҷон таби худи пазанда. биед акнун ана хӯришим ҳам хӯришам омода. бале. биед ман медонед аз шумо чӣ мехоҳам пурсам ки дар ҳамин жанри ниёгон, жанри шашмақом ҷавонони имрӯз бисёр меоянд ин ки бале. ин бисёр хурсандиовар аст ки имрӯз бисёр ҷавонон рӯй ба ин жанр оварда истоданд ва ҳастанд. ман ҳамин дар донишгоҳи санъат, дар консерваторияи миллӣ пештар назар ба пештар имрӯзҳо зиёданд. имрӯз зиёданд. вақте ки рақобат шуд, ҳамон худи ҳунарманд сайқалёбиш бисёр хуб мешавад ва ҳамон санъате ки дорад бо бисёртар такмил мешавад. такмил меёбад. бале вақте ки рақобат шуд, як ба қавле мотиватсия ҳам зиёд мешавад. чунки вақте ки диди ки вақте танҳо бошед, фикр мекунед аз ман зӯраш нест. бале. вақте ки зиёд шуд, медонед ки вақте ки каме агар ҳамон тормоз ба қавле ҳамон чӣ мегӯянд? стопро бале пахш кунӣ, аллакай тамом. дер зарф лозим. зарфи барои хӯриш калонтар бошад ин ки аз ҳамон ин зарф. хӯриши мо ҳам омода шуд, бинандагони азиз. ба қавле хӯриши юнонӣ ки хеле ҳам ба саломатӣ фоида дорад, хеле ҳам бомаза аст. хеле ҳам интизор ҳастем ки зудтар чашем. ва чӣ тавсия медодед барои ҳамон ҷавононе ки нав қадам монда истоданд ба жанри мақомхонӣ, ба жанри ниёгони мо? чӣ тавсия доред? бисёртар омӯхтанд, бисёртар хонанд ва бисёр тамрин карданд. кардан. аввал завқ набошад, ман фикр мекунам чӣ хеле ки гуфтем дар ҳамин хӯрокпазиам. бале, дар ҳама кор бояд завқ бошад. шабу рӯз агар тамрин кунеду ана тамрин кунеду завқ набошад, ин завқ набошад, ман фикр мекунам кор бисёр душвор мешавад. хуб, берӯҷон, медонед боз чӣ мехостам аз шумо пурсам ки ҳамин умуман дар охирон суруде ки ҳаст, охирон суруде ки шумо сароидед, метавонед амоно ба мо замзама кунед? бале, ман ҳамин охирон суруде ки сароидам дар рӯзи ҷавонон буд шояд? на, рӯзи шашмақом буд. шашмақом буд. 12 май чӣ хеле ки бале аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии пешвои муаззами миллат 12 май, яъне рӯзи шашмақом ба ҳамон тақвими мо ворид шудааст. ман дар он ҷо то ба кай пинҳон кунам дарди дили бечораро. бед суруд хонда, хӯришро бардошта. то ба кай пинҳон кунам дарди дили бечораро. то ба кай аз ашки сӯзон тар кунам рухсораро.
از گلیستانی محبت تا رسد بوی وفا از سری کویش نکندم دیده ای نظاره را استاد برون بکندم آهنگی استاد برون بکندم من فکر میکنم با ما حاضر همین کفایه است آهنگی گفته استاد برون بکندم برون بکندم بسیار استادی نامدار و بسیار یک انسانی صمیمی خاکسار موندند و در صدای شما خیلی شیرین است خیلی هم گوارا میبرد خب کافی ها بفکرم خوری شما برداشتیم بینندگان عزیز اکنون با رسید نوبتی خوراک کباب با سبزوات بله یعنی با زبان روسی ژاروونه میگن ژاروونه میگن این خوراک مخصوص همون ظرف خود رو دارد وی رو در همون آتش میتسبونن و بعدا از دیگ با این ظرفی دیگری تسبونده شده وارد میکنن و وی بسیار یک وی خوب دارد صدای خوب هم دارد و همون میگوید در همون پخته ایستاده است خوراکی ما هم آماده شد بینندگان بسیار هم عزیز مخلصان گرامی برنامه ما و ما خوراک را همراه بیروز جان برداشتیم در طبقچه حاضر بیروز جان آرا داده ایستادند چون که اشتها آور باشد چون که خوردنش هم بسیار هم گوارا باشد به ما یک لذت بخشد خب ما خوراک را خیلی که گفتیم برداشتیم اکنون وقتی از همه مهم برنامه ما چشیدن خوراک چشیدن خوریش چشیدن خوراک بها دادن هنری بیروز جان که چگونه باشد ما سرایندگی این کس رو دیدیم که صدای بسیار هم شیرین دارند و دستشون هم به فکرم که بسیار هم شیرین است با همراهی تلویزیون سفینه باشید ما رو همراهی کنید حاضر ما خوراک رو میچشیم بینندگان عزیز مخلصان برنامه لذیذ با تخانی علاءالدین ما خوراک را آماده کردیم همراه بیروز جان خوریشی گریچسکی یونانی آماده نمودن و حاضر وقتی چشیدن وقتی بها دادن وقتی از همه مهم مرحمت چشید خصوصا از ما بود چشیدن از شما سلامت باشید من کمی میگیرم پمیدور این قرنفل بلغاری بله و گوشت پخته است یا خون مونده؟ بله پخته است کنی از این خوریش هم کنی گیرید یک هم شیرین هم نمکش هم خوب شیرین هم است با مزه هم است دستکات هم درد نبیند بیروز جان چون خوراکی با مزه میتونید در خانه آماده کنید چون خیلی که دیدید همین یک اونقدر وقتی زیاد نمیگیرد محصولات هم فقط گوشت و قرنفل بلغاری و پیاز بله کفایه با هم خیلی با مزه میشود هم تیز تیار میشود هم بسیار خوراکی از جهتی کالرینی بلند هم گوشت کالریش بلند و باز بنین خوریشی که ما آماده بید خوریش رو اکنون میشه سلامت باشید خوریش رو میگیریم کمی زیتون کمی پمیدور حتما از همون پنیر هم میگیریم بله با زیتون بسیار یک طعمی خوب پیدا میشه بسیار یک طعمی خوب پیدا میشه و پمیدور بله بید این کمی
شما باید من رو میگفتین که بسیارتر نگی کمی غلطی خیلی یک تا پنیر و یک تا الیف بگیریم چه خوب چه من ترواد میبخشدم این خورش برای انسان چاشید؟ من چاشیدم بله خیلی هم با مزه است خورش شما خیلی هم طعمی خوب دارد خیلی هم مزه خوب دارد خوب بینندگان عزیزی برنامه لذیذ با تخانی علاءالدین مهمون امروزه برنامه ما بودن بهروز نعیم جان خوش آمدید باز یک بار دیگر باز یک بار دیگر از نام اهل ایجادی تلویزیون سفینه به شما مینداری خود را بیان میکنیم و با شما کامیابی آرزومندیم بردباری ها آرزومندیم در ساحه در کسب خویش باید میخواهیم که همیشه همون یک در صفی پیش باشید و شما باز هم کامیابی های ایجادی تمنا داریم و تمنیات شما برای بینندگان بسیار هم عزیزی ما سلامت باشید بینندگان عزیزی تلویزیون سفینه من خود که مخلص تلویزیون سفینه هستم همیشه خانه آباد سربلند و تاجیکستانی ما همه وقت گلگون شکوفان باشد ما همراه آتخان همه خیلی خوراکی با مزه پیشکشی تماشابینانی برنامه لذت کنیم سلامت باشید بهروز جان خوش بینندگان عزیز مخلصان برنامه ما و شما هم کامیابی ها سعادتمندی روزگار همیشه در خاندان شما بگذار همیشه شادی و سرور باشد رقص باشد سرود باشد همیشه و برای شما پیش از همه سلامتی آرزومندیم در این روزها میخوام که همیشه سلامت باشید بردم باشید و زندگیتون پر از خرسندی باشد سلامت باشید خیر تا برنامه های آینده